السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران، مادران و خواهران عزیز. خوش آمده به کانال کزان تیجی. شهر دوستان خوش آمده. سازن خوبه انشاءالله برات. شکرانه الله میشه. شکرانه الله. شما چه خیلی تنجین خوبه این سلامتی کتون خوبه کار براتون خوبه. اسماعیل پرو خوش آمدی برادر عزیز. و علیکم السلام. اسماعیل پرو کلی تمتون برادر عزیز کنی از خان کنی. سعید تجی خوش آمدی برادر عزیز. رحمت کلام. خوش آمده برادر عزیز. یا الله. کار براکتون خوبه برادر عزیز. زندگی کتون خوبه. چی حال دارین؟ خیلی بود در کانال کزان تیجی پخش مستقیم نمیکردیم. اکنون اومدیم. موجود بچه آماده. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوش آمده حکیم جان. میشه سوز اکا جان. خدا سوز باشه همیشه. بابای شدی سوزی خوبی دیگه. شکرانه الله میشه حکیم جان. شکرانه الله. نه برادر رحمت کلوچ دستگیری اومدم. گپ نیست. به هر حال کلوچ دادم تو ناکی نویستگی تون سپام نروا. هیچ گپ نداره. خوش باش. سلامت باشین. так обуна шавед. ман ҳам мешавам бардораи азиз. оина чи дастгирӣ омадагин бе ключ чӣ меша? ключ барои дастгирие. бале бародари азиз дастгирӣ кинен. исмоил прорам дастгиритон мекунам. бобои шодӣ оша дам дохтум ҳози марҳамат. ба қурбақош карӣ. муҳоҷирваҷа қурбаққати бош карӣ. кани гавза зинда бошед. на саломат боше бардораи азиз. саломат бошед. бураҷон эфир кунен. эфири ширин боша. чӣ хел? нафаҳмидам назари шуморо бародари азиз. ки саид теҷе бародари азиз нафаҳмидам. акаи админ ҳами канали мара закрепит кун. мон дастгирӣ кунанд. ман кор дорум мерам. чӣ хел закрепит кунем? силкаи каналтона монда наметонем. тева ҳамадон хуш омадӣ. хусравҷон хуш омадӣ. 10 нафаре пахши мустақимда хуш омадӣ бародари азиз. ҳай бародари азиз 10 нафаре не ки мами апаи казан тиҷера дастгирӣ намекунед. ман ҳами канали ҳунар ва табиат агар пахши мустақим кунам ихтиёр дар шумо барои лайк монитум не ки дар иҷа ихтиёр дар шумо нест. бародари азиз казан тиҷера метавонед дастгирӣ кунед. ман маҷбуртон мекунам ки лайкам монед барои казан тиҷа бародаро дастгириш кунед. канали ҳунар ва табиат омаден лайкам намонед. ҳеҷ гап надорад дӯстои азиз. аи каналда лайк монед бародари азиз. дастгирӣ кунед. ва алайкум ассалом. юсуф теҷе 990 хуш омадӣ. так ман наметонам ихел дар эфир монда. охе ман ҷурая хеле даҷияти хеле силкамонӣ закрепит кардан камтар. хеле гӯе ки силка бардораи азиз нафарое ки камтар соображат мекунанд силкаи канали ами исмоил прора монен бардораи азиз. дами чи силкаи каналша силкаи видео силкаи каналша моне бисёр хуб меша. силкаи видео намоне бо силкаи каналша моне беҳтарин меша. ина худаш монда силкаша.
ана ширкатамон беҳтарин мешавад. бахшиш узри зиёд ман наметонам мехемонда. Мустафо хеле бойхонов хуш омадӣ бардори азиз, як ключ бутен. гап неста Мустафо, ҳозир як дақиқа. мақсад эфир кунӣ ки ягон қорира биёр, ягон амри маъруф кунад, ягон актриса бошад шӯхӣ кунад, ана қызиқ мешавад. шерина тӯй дорем қати шумо анак. ҳамин қароз эфир мекардем, суҳбатҳои хуб мекардем дӯстои азиз, ки намедонам шумо меомаде намеомаде. мо суҳбатҳои хуб мекардем. ягон хеле суҳбати гӯем ай норма берин, айми зиндагӣ берин намекардем. бародари азиз, суҳбатҳои хуб мекардем, суҳбатҳои фоидаовар мекардем бародари азиз. не ки ми раққосаш ҷура чи безеби бадаш гирифти, актрисаро безеби бад гирифти ҷура. актриса чӣ накора? навиштаги чӣ? як актриса боша шӯхӣ куна. қызиқ мешавад. хай мардум ҳамина назм мебинанд. дуруст мегӣ бародари азиз. ҳозир хез як кас ҳақорат кун, як кас куни думша нишон тия, куни думша ҷумона рақс куна ва я назм мебинад, мардум тамошош мекунад, абладӣ рувад мекунад, қарсак мезанад. а вақте ки як ҷода мисол як қорибача, як толибилм гӯем чӣ каресай, мавъиза каресай, амри маъруф каресай, панду насиҳатҳои хуб каресай, там нету людей, фаҳмидӣ? Там нету абладирование, нету ничего. инам хеле ҷура вуҷуда одам нестай, қарсакзанӣ нестай, дастгирӣ нестай. инам хеле бародари азиз. ина бо теви ҳамадон мега ки рақс куна бо зур меша. охир бародари азиз, раққоса нестам ки рақс кунам дар пештон. зинда бошед дӯстои азиз, зинда бошед. дастгирӣ кунем бародари азиз. Юсуф Теҷера дастгирӣ кунем, силкаи каналшон мондестай. теви ҳамадон силкаи канал мондестай, дастгириш кунем. ман ҳаминҷо бародаро якдигартона дастгирӣ кунем, беҳтарин мешавад. просто ма гуфтум барои сарҷам шавид. рост мегӣ, сарҷам мешану вақте ки ба рақс кунӣ, ҳамаро сарҷам кунӣ, ба амри маъруфа сар кунӣ, ҳама ақоратат мекунад, яъни ма мера. Лекин барои ҷалб кардан чӣ хеле ки конкурскуно ҷалб мекунанд бародарои билетхара, мегӯянд ки 10 билет, касе 10 билет гира 2 билет падарка ё ки 1 билет падарка, ба ҳамин роҳ ҷалб карда мешавад инро. Не ки мо пуле надорем ки ягон хеле шоҳҷоизаву хокҷоиза монем, мардума ҷалб кунем ба ичиё. мора бародари азиз, ман мисол рӯйрост мегӯм, ҳамин одам агар номуси мардӣ дошта боша, ҳамун корро намекунад. ҳамун коре ки конкурскунон мекунанд, ҳамин ки беномус кишидӣ, натонисти зиндагита мисол бурда хитат гӯем таъмин карда натонисти оилата, баъд дигар ҳамин беномус ҳамин корро мекунад, баъд дигар ба фиребкорӣ, ба найрангарӣ мегзара бародари азиз. раққоса айвая беҳтарай ки рақс мекуна тамом. ин мардума ганда истифода мебаранд. ҳамин хеле истифода мебаранд ки ба тамоми санъаташ ҳам рақс мекунанд, ҳам панду насиҳат мекунанд. дар оҷо ҳам панду насиҳатай чӣ суханое неста, дар оҷо мегуфта бошӣ айвая ягон одами худотарс нестай, лекин дар асл нигоҳ мекунед, мардума истифода буресен, мардума фиреб каресен. ана пешравӣ бародари азиз, хеле пешравира нигоҳ кунед, ҳазорҳо лайк, абладирование, шери наргӯия бародари азизи нами хеле ай. барои ҳамин ҳамаш мегузарад. поёни шаби сиёҳ сафедай дӯстои азиз. ма ака примерно гуфтам ака. саломат боши, ҳамин примерно иту мана заводид кард. саломат боши брат. ин теви ҳамадон мега ки як раққосат миёрум зиқ наша. ина
ҳами эфир кадесиян авқот кадесиян ё чипс хӯрдесиян. иш клуб соат ҷамъ кина дилта намегира баъд. Рост мегӣ. ба ҳар ҳол ҳами ягон пахши мустақимам кuni ягон суханои хуб гӯё бародарои азиз бо беҳтарин мешавад. Мисол ҳами ҳар яктаи мо мисол мактаб хондагим. Як рӯзи хиши гузаштагита мисол нақл кун. Як чизеро нақл кун ки як кас ибрат гирада. Ҳамин хеле мисол ягон чирам надонӣ як чи придумат кун ки мисол як фоидаи ба ҷомеа биёра. Як кас ҳамха як лаҳҷаи ханданам кунанд ҳами аз сухани ту лекин сухани хеле бисёр ай норма берун набошада, ай урфият гузаштагӣ набошад. Так. Мадакҷон чӣ кор дорӣ? Мадакҷону дар пахши мустақим оз як дақиқа бардораи азиз звукам мекишед. ҳами эфир кадестиян. Так фаҳмидем хаина хонду. Зинда бошед дӯстои азиз, зинда бошен. Шаҳритуз шудам шавен. Шаҳритуз шуди Антона шавен. Юсуф да шавен. беҳуда нагуфтиянд бародарои азиз ки гур медонад азоби дар кафан печидаро. Гур медонад азоби дар кафан печидаро, одамӣ аз хок берун хокбозӣ мекунад. барои ҳамин бародарои азиз мову шумо намедонем ки дар усу чӣ азоб айнекин. кӯшиш кунем ки бародарои азиз охиратмона хуб кунем, охиратмон хуб шавад. ҳам и дунёро обод кунем, ҳам у дунёро. Акаҷон як хелуш хонада наметона эфиришда як блогера так Тимур ном дода ана эфири гизала мекуна барои дастгирӣ як хел медонам Тимура медонам. пахшои мустақимешда бисёр бародари хеле хушсухан. ай ман ягон бор надидам дашномкунии вай ки як каса дашном карда боша. ягон сухани бадша надидам. бисёр одами хеле хоксор ай. баъд ҳама комментариёро мехона, аялав мехона. и хеле ки ман мехонам пропускат мекунам вай ихе нестай. ҳамара аялав подряд мехонад, дастгирӣ мекунанд. тенҷай короче мужики отличная шери нарай. агар ҳамуна дар назар дошта бошӣ, ҳамун Тимур 88 дар назар дошта бошӣ, ҳавайо. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ ислоҳ. хуш омадӣ бародари азиз. گور می‌داند عذابی در کفن پیچیده را. گور می‌داند عذابی در کفن پیچیده را. آدمی از خاک بیرون خاک بازی می‌کند. آدمی از خاک بیرون خاک بازی میکند. خوش باشی برادر. سلامت باشی برادری عزیز. یا الله.
мисол акаҷон эфире бошад ки подписчик будона дар бораи чӣ эфир. Бале, рост мегӣ бародари азиз. Дар бораи ягон мавзӯъ суҳбат кардан дар кора. Михел мақсади шумо ҳамин ки мисол дар бораи ягон мавзӯъ, дар бораи ягон мавзӯе суҳбат кунӣ ки мисол ҳамада мисол панят набоша, ҳамада фаҳмо боша. Дарвеш хуш омадӣ, Дарвеш теҷе. Ва алайкум ассалом дӯсти азиз, хуш омадӣ. Мақсади ман на балки ҳофизӣ. Бале. бобои шодӣ лабай ҳокимҷон. ҳокимҷон дар канали ӯ апа дур омада будӣ нависондӣ ки оли ман да нависондӣ ки оли мегӣ ки ҳамин сағира дар ҳамаи ҷо ҳаста. Ман дар ҳамаҷо ту да як шеъри зуғ нависондум накин. Дар бораи ту як шеъри зуғ нависондум, ба фикрам надидӣ ҳамун шеъра. Медидӣ пиштағелак мерафтӣ ба фикрам. Нуҳум лайк аймо. Саломат бошӣ бародари азиз. дӯстам хафа нашавед бо агар гапҳои хато гуфта бошам. Узр. Не, ягон гапи хато нагуфтӣ бародари азиз. Ҳама гапот 100% буд. 100% буд. ба ҳар ҳол хушрӯ фаҳмондӣ, ба тамоми санъаташ фаҳмондӣ. Манам мисол чанд қайд тонистам ҷавоб додум саволода бародари азиз. 100%. Ман ростӣ гап навистум, бо кор доштам, буромадам, надидам алан. Так, иҷара чӣ гапе шид? Чиё сообщение? Вы получили сообщение? Так. Аз TikTok манда сообщение омад. Чӣ боша? Так. Хай ку бугу чӣ хеле буд? Не, намегӯ. боз менависм шо ҳокимҷон хон, майли?
حاکم جان فقط با نخندی. так инам барои ҳокимҷон ман амирӯз як шеър нависондум, надида буд, бо хай таклобан бо нависондум, ҳоли механда и сағира ба фикрам. так ва алайкум ассалом, бародари Нуриддин, хуш омадӣ бародари Нуриддин. салом бародари аҳли ислом, саломатиҳо ҳама хубанд? Шукронаи Алло. Ва алайкум ассалом бародари азиз, шукронаи Алло хубем, шукронаи Алло. салом дӯстон. ҳоҷӣ Созӣ, ва алайкум ассалом, як нафас хуш омадед. Шукронаи Алло хубем, шукронаи Алло. шумо чӣ хелен як нафас созен? Саломатитон хуб аст? Кору боротон хуб аст? Зиндагитон хуб аст? худованд соз бошен ҳама вақт. алҳамдулиллоҳ мо соз, шукр. худо ҳамеша соз бошен, ҳамеша саломат бошен. худо салом. Сози нағзӣ, ва алайкум ассалом, хуш омадед. Шукронаи Алло, шукронаи Алло хубам. бача куҷо рафтӣ? Шеъра нахонда? Шеъра хон охи дар канали Казан ТЖ. так дӯстонам хуш омадед. Салом. ва алайкум ассалом. худо саломат бошӣ. шукронаи Алло, ирӯз хеле хурсанд шудум. худо ирӯз рафтум компютерни томография гузаштум, анализо тоза буромад, хушрӯ буромад, ҳама 100% ajrid. худо нигаҳбонтон бошад. саломат бошед. ҳоҷӣ ваҳдат намерем? мерем иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. ҳамин кай вақте худо розӣ боша мерем. хай иншоаллоҳ ки ҳамаш ба хайр аст. бале, бале.
شکرانه الله. Так. телефонтон заряд мондин? ҳоҷи Идриса мешиносӣ? Ай Шӯраз. Бале, мешиносумша. Идриса мешиносум. Агар ҳамо Идриса дар назар дошта боша, ҳамо Идрис инам ҷое ки ман хоҳам, ҳамо ака инам ҷода кор мекарад. Инам ҷое ки ман хоҳам, ҳамо ака ҳамҷо кор мекарад. Инамин меҳнатҳои ҳамо ака. Агар ҳамо Идриса гӯем, меҳнатҳои дасти ҳамо ака ҳамҷо. Далера мешиносум. Вай, мо майда ехай мешиносумша. Ҳастай, 3 нафар ҳастай худо. Худраматӣ Хайрдинам мешиносум. Камаз Займекар мешиносум, медонумша. Бачашам мешиносум. Далер не ки мо майда вай. Эхе медонумша. Додари Мирзо. Акаш Мирзо ном дорад. бале, бале. Ман далера хуб мешиносум. Шояд вай мана хуб нашиносам. Ман эхе далера хуб мешиносум. Хушрӯ мешиносумша. Хеш таборотонан. Фаҳмом. بهترین ای بهترین. Территорияи Шоразм да гаштагим гӯ. шумо агиҷо фаҳмидем ки ман ҳамун территорияам. шумо ман пахшои мустақимда мегуфтум, шумо медонед. ё Аллоҳи меҳрубон. бале, бале. бале.
ин ҳами корро ака Идрис ҳами соҳиби хона қатимана шинос кардак. Ман аз соли 2016 қати ҳами соҳиби хона кор мекунам. Ака Идрис ино иҷора шикатуроша задагиян, шпаклёвкоша задагиян, карайдои фасадша задагиян, хеле корша кардагиян. Ман ака иҷо омадам сантехникиша кардам, гӯему стяжкоша рехтам, чопли полоша кардаму, кафелои ваннаву полоша ҳамаша чиндаму. Идрис ино дигар кор мекарданд, намедонам ватан рафт нарафт ё ки ҳамиҷа дай хеле шуд қатиш дар тамос биромадагӣ нестам. Рустам Зиёев, ва алайкум салом. Хуш омадӣ Сиёвушҷон, хуш омадӣ. Бародарҷоно, Сиёвушҷон инамҷа Рустам Зиёев, инамҷа Сиёвушҷон бачаҷоне ки бемор шудагӣ буд гуфта будумтона. ҳами бачаҷон ирӯз зодурӯз шай. Бародарои азиз, агар тонен як табрикоти хуб кунед иншоалло бародарои азиз бо беҳтарин мешавад. як дуои хайр кунед дар ҳаққаш. худо як хонада чанқа тёпли пол мерава. иш қилиб ки чанд сум места. Агар мисол тёпли пола чӣ хел мекунанд? Тёпли пол ман вадиной кардагим, чи свети неста, электричество неста. Ино овакиян, турбои ов қатӣ кардагим. Специална турба дора, шланги мисол силиковия, алюминиевӣ. Ба ҳамуном чӣ мекунем? Тёпли пол мекунем. Ай хел катёл мондагия, мисол катёл рафтаги ҳамн навораи канали мана қудо тамошо кунем ки барои катёлу тёпли пол кардаги дар ҳамин навораи каналам ҳаста. Ки чӣ хели ай ҳаста бо тёпли пол чӣ шай? Свети шай. Ман овакӣ кардагим, ов қатӣ ай. Барои ки иҷа катеҷай ҳам расходи свети иҷа объёмаш калон ай, расходи свети беҳад калони баъд меғалтар аст. Газ ҳастай, лучи катёл мечаспонишаву ба баъдан турбои ов мегузаронӣ, дар катёл пайвастш мекунӣ, тамом коллектор мекунӣ, через коллектор ҳамаш омадан мегирад. Так, худоҷон умри дароз, ризқи фаровона тияд бародармона. 100 сола шавед, баъд аз он пир шавед. Бале, омин. Як масалан мисол дар як хонаи квадратураш примерно гӯем 30 квадрат боша, 70-75 метр чӣ мерава? Тёпли пол мерава, ҳамун труба. Агар 15 гирем шуд, примерно 70 мерава, примерно 15 ё ки 20 гириша, мисол растаяниша разбешкаша, ҳамун морморакша гӯем 70 метр мерава примерно. Айхе дар ҷиҳати сумуш гӯи 70 метр қариб 3000 рубл материалаш мешава. Вадиной да овакӣ да 3000 рубл материалаш мешава. Бо гӯем ин ҳами овакира ку любой кас ҳами хитам мисол чиш мекунӣ? Хитам мисол монтажа мекунӣ барои прессоват кардан, барои тафтиш кардан фақат устод дар корае ки прессоват кунад, тафтиш кунад, ҳамаша бинад, тамом инаме қарор дорад. Барои одамои наметонистагӣ контрагайка мефурӯшанд. Ҳами якум бор кунӣ агар хел прессовка намегирӣ, контрагайка мегирӣ, дар контрагайка тёпли пола карда рафтан мегирӣ. Свети опасния камтар, свети совет наметем ягон каста. Опасния. Баъд ҳам расходаш беҳад калон ай.
зодрӯзат муборак шавад, сарбаланду хонаобод бошед, ҳамеша дар лаботон ханда бошад. Саломат бошед. Ина Сиёвушҷон 100-сола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. Расул Латифов, хуш омадӣ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мана Сиёвушҷона бо казан теҷе чӣ карай? Сиёвуш додаракам, худованд умраки дароз, тани сиҳат, бахти сафед ба амону ҳуронхонат кунад. Додарҷон, бале, беҳтарин дуо, раҳмати калон Худо. Расул ва алайкум салом гуфта як нафас. Хуш бошен Худо. Так. Расулҷон, чӣ хел? Саломатиё хуб, кору боро хуб, зиндагиё хуб? Чӣ ҳол дорӣ? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апаҷони Казан ва ба кулли мардуми эфир буда. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Охунд, хуш омадӣ. Так, акаи Шодибек, алҳамдулиллоҳ созем. Худо соз бошӣ ҳамеша. Созен хубен иншоалло. Шукронаи Аллоҳ хубем ки шаҳри туз. Ман комментариро зур мехонам. Я тайпоя накунам, я тай боло, я та боҳай айбари боло. Аҷоибот мехонам комментариҳоро ман. Кош апаҳо ва бародарони ширин дасти бачаҷонма ба сари баланд ба Тоҷикистон барем ва дар ҳаққи мо дуо кунед, мо соҳиби хона шавем. Бародарои азиз, дар ҳаққи ҳамин модари азиз дуогӯ бошен, дар ҳаққи ҳамин бачаҷони азиз Сиёвушҷон дуогӯ бошен ки ино аз хона бехона шудагиян, ино гӯем кӯчманчӣ шудагиян дар ҳамин ғарибӣ, бехонаву бедар. Ай Тоҷикистонда хонаву дар надоранд. Абсолютно хонаву даршона надоранд. Чапа карагиян хонаву даршона, бехонаву бедаранд. Дар ҳаққшон дуогӯ бошен ки соҳиби як хонаву дар шаванд, соҳиби як қитъаи, ҳадди аққал соҳиби як қитъаи замин шаванд. Сиёвушҷон шери нарай иншоаллоҳ. И ҳамин пуф накарде ки мебини Сиёвушҷон ин хеле монанди ман борин калон шуд, корчалон шуд, баъд уже сар мекунад хонасозиро, соҳиби хонаву дарам мешавад иншоаллоҳ. Барои ҳамин поёни шаби сиёҳ сафедаи дӯстои азиз, ҳеҷ вақт ноумед набошем. Акаи Шодибек, дар ӯ масъала рӯзи ҷумъа ҳаллуш кардем. Қатъи бачаҳои регар. Қатъи барои ҳалли ҳамин масъаларо диден, бародари азиз? Дида бошен беҳтарин. Рақамҳои телефонашо дода бошен беҳтарин. Барое ки ман бовар кунед бародарои азиз, агар ман ҳамун шароита медоштум, ҳамун модаре ки мисол дар ман занги телефонӣ кард, гуфта ки мисол 4 фарзанд доштааст, нони хӯрдан надорум, мега ки ҳамун фарзандакома ячи хӯронам, пуле надорум ки бемор шудагиян як дору давошон гирам. Ҳамун шароите набуд ки ҳамун модарро кӯмак кунем. Хай чанд қай мисол зур монрасид, кӯмакш кардем, ба ҳар ҳол ба бародарам расондем. Агар нафарои хайрхоҳ бошанд, ман бародарои азиз бошанд, агар ҳамин хеле нафаро ҳадди аққал 10 рубла 20 рубла чанд қай зуршон мераса, картаи чиша мисол рақамҳои телефонша метавонед занг занед, рақамҳои карташонро метавонед мисол чӣ кунед. Ба фикрам карташон чӣ буд? Эсхата. Карташон банки Эсхата.
باز بیام تلفن دا بینم دا همین تلفن روی کرده یا که اسخطه یا که چی دیگه. Так. Спитамен банк будааст. Карташон Спитамен банк. Спитамен банк будааст. Так. дуогу бошен дар ҳаққи ҳами гуноҳи дар ҳаққи ҳамаи ёру дӯстотон, дар ҳаққи ҳамаи ҳамватанон бародарои азиз дуогу бошен ки чӣ мушкилие доранд, ҳама мушкилиҳошон паси сар гардад. ха як дуои хайртон метавем фаромӯш накунем бародарои азиз, бо суҳбата давом метиҳем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. худои худованди карим бародарҷоно ҳаматонда умраки дарозтон тия, ризқи фарозтон тия, иқболи нектон тия, аҳли тавфиқтон куна, аҳли муъминтон куна. ҳар ҷо сафар мекунед бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, худованд сафари сафедтон тия, худованд сафари бехатартон тия. соқ омаден ба ин ғарибӣ бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, худованд соқу саломат ба дасти пур, ба лаби ханда, ба пеши фарзандакотон, ба пеши падару модаракотон, ба пеши занҳотон, ба пеши шавҳаракотон худованд соқу саломат баргардонатонову худоя худованди карим касоне ки бефарзанд ҳастанд, соҳиби фарзанди солиҳу солиҳаву солим насибшон дорӣ. нафарое ки бемор ҳастанд, бемориҳошон шифои комилу оҷил ато фармоӣ. касоне ки наздикошон аз даст додагӣ ҳастанд, ба онҳо сабри ҷамил хоҳонему, гузаштагиҳошон раҳмату мағфират гардонию, ҷоҳошона ҷаннатулфирдавс гардонӣ, рӯҳҳошонро аз мо шод гардонӣ. ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо имону бо нам. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. эй фатоҳи бахшанда, эй фатоҳи бахшанда, бикушо ту дили банда, то банда мусалмон шавад, хонандаи қуръон шавад. аллоҳу мағфирли ва ливолидая ва лиустози ва лҷамиъи лмуъминина валмуъминот валмуслимина валмуслимот алаҳёи минҳум валамвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва ё қозил ҳоҷот бирахматика ё арҳамар роҳимин. ака қариб 10 нафар бо бачаҳои регар гуфтан пулуш мегзаронем. Так. ҳозир агарам модар бардора телефонша, ман қатъи суҳбат мекунам ки кани ягон кӯмак кардиянша. соат уҷуда вақти шабаю. ассалому алайкум модари азиз. созен тенҷен? шукронаи алло, шукрона. шумо созен тинҷен, хубен? шукронаи алло, алҳамдулиллоҳ. баъд ягон кас зангтон задак модари азиз? ҳоли ҳамиҷа як бародар гуфтеста ҳамиҷада ки иншоаллоҳ рақамҳои телефони шуморо додагиянд. иншоаллоҳ дар тамос мебироянд нафарое ки мисол доранд ҳамун имконияти кӯмак кардана, иншоаллоҳ кӯмактон мекунанд. ҳаминам намоз хондум, дуо кардам, гуфтум кошки ягон кас мекард. иншоаллоҳ кӯмактон мекунанд. фарзандакотон чӣ хеланд? Созанд тинҷанд?
تو زای نخواهی بینه نه رفته همسایستون قرن گرفتون روی سرشون پس کرامدون پگه بچه هم ای مکتب سنت نرسه همش میشه و انشاءالله ناامید نباشید، انشاءالله همش خوب میشه مادر عزیز. فقط دعاگو باشین انشاءالله یمی یک روزه ده انشاءالله سهمشون میگذارم برادرها، کمکتون میکنم خدا خواهد. مایلش در امان الله باشین. اکا جو مالی چالو خب نمره بیلاین دادگی بدون تو نه میگافون هم پرتم یا که نه من هم بیلاین تا دارم هم میگافون تا هر دوش من دارم. رقمایی که بیلاین دکار او میگافون تو اینمی آخرش همین چنده اینمی بله همین دارم. رقمای بیلاین تون دا او کارتتون привязана карта ямой читон да چی نام داره کارتتون؟ ویتامین بانک ها دانم کارتتون привязана میدونم. مال از درمان الله باشه، خداوند نگهبانتون باشه مادر عزیز. خب خدای خب سلامت باشین. خب یه دقیقه کراچی من رفتم جایی که زنای شموین خیلی سلام علیکم رستم جان، صدایم هست؟ کلان خونه که صحبت کردیم که تمام
خدا کار میکنی که رستم دودره گیریون میکنی. نه رستم چی ده گیره میکره؟ رستم گوداگ نیست که گیره کنه. так ҳапаи казан ман ҳам муддати 1 моҳ набудам дар ютуб. бале ман рустам бародармон қати ҳамсӯҳбат шуда будам. рустам бародармон хеле так я мушкили калон дошт бародармон рустам. хай иншоалло бо худованд ризқи зиёда куна бо соҳиби ҳама иши меша. так дальше мерем ки рустам зиёев апа рақамое ки ман шумода равон кардам, рақамои ҳамон каса чӣ кинен сахранид кинен, рақамои ҳамо акара сахранид кинен дар телефонтон, ватсап дорен, ватсаптон да ё менша зангиш занед. ҳозир дар ин нимашаб вай намебардора, вай рӯзона занг занед. вай барои ки дар футбол будак вале мумкин дар ин нимашаб занг назана, чӣ набардора телефонша. рӯзона саҳар мисол занг зане бо беҳтарин мешавад. дӯстои азиз 8 минути дига пахши мустақим да местам. пахши мустақима қатъ мекунам. кӯдакон нафаҳмам бо дур аз ватанем. хуш омадӣ бародари азиз. ва алайкум ассалом. фаромӯш шудааст бахшиш. так агар чароғ хомӯш нашавад ман ҳам эфир мекунам. светоро накушана, эфир мекунӣ рустамҷон. беҳтарин мешавад, беҳтарин мешавад. хуш бошӣ 18 лайк. гап неста. тирам лайк мондӣ? раҳмат барои лайкотон. ина 18 та лайк зер кардем. худо ҳамина бардорро гуфтестам ки ҳами канали ман ҳунар ва табиат ки омадем, ман пахши мустақим ки кардам, лайк намонен, дар кор неста ҳамон лайк. канали казан тезеда ки пахши мустақим кардем, лайка зер кардан гирем. ман маҷбуртон мекунем ки лайка монен. лайк маҷбурӣ айда иҷа. инам хеле худо бо смс навистестай. не ҳамиҷода ҳамиҷода нигоҳ дора ки ман чӣ гав мезанам. хай ака дар назоратем дига тамом. чаро хомӯш шуд? вай бар ҳоли ман ки эфир не мешава ки акай рустам эфир кун, аммо панди насиҳат мекунӣ, гав задан гирохе. панди насиҳата каран гирид. мисол телефонот ҳаста, мисол эфир каран ги. ба рӯшании телефонот рута мебинӣ. хай аку қасафеди ҳами ранги ман бори ҷугӣ бори сиёи серавно даму рӯшанирам наметови рустамҷон. барои ҳамин чароғам дар кор неста. фаҳмидӣ? худо як илтимос. гавзан сози апаи казан шодӣ аз як тараф, смс бозӣ аз як тарафи дигар, смсҳои
مرا خونده ایستاده است برای این هم دشوار. این همیش خوبه رنگی موری نپرسند بروان کجای خواهند. بعد چی میکرده باشه ای قدم چخیل انا همیش خوبه. فهمو گپ تا فهمیدم. یگان سو میرو نظارت نمیکنی اوخی در پیشی با همو ترم میرو. خیر رئیس شیری نره برای همین هر خیلی گپای تو در مثال اهمیت نمید یک کاری چه قرار نگیره. خیر رئیس کروچی رئیس ایده کنکریت نه رئیسه. سلامت باشی خدا. خنده هم درست که انسان رو تبابت نکنن. زن هم درست در حق مرد عبادت نکند. فهمیده؟ سویت مراد بچه نیست نگویند با خیلی بچه نیست نگویند با فهمو نه اوخی من کی رستم جان همینجا فهمونده استم تکو همو سویت هم باشه رنگی من بورین سب سیاهی دامو سویت روشنی سویت نمیتوی همو تاریکی خوب نیست هم خیلی پد سویت یه جای میتوی تمام برای همین همه 100% چی روشنی چی تاریکی هر چی فرقی داره. این حاضر به خدا خانه نیست. خدا خانه نیست. سلامت باشه دوستای عزیز. 2 دقیقه پس پخش مستقیم رو قطع میکنیم. در حق ما دعاگو باشین انشاءالله. در حق شما رو هم دعاگویم. همیشه با نماز باشه دوستای عزیز. هیچ وقت ناامید نباشه همش خوب میشه. پایانش بسیار سفیده. برای همین فقط در حق ما دعاگو باشین. так آخون خواهر پرس مرحمت چیز پرسیدنیان پرسین. так 1 دقیقه دیگه موند. وای علمای زنگیری زن نگیری میم بری گفته رستم جان. خدا خواهیش همو افیرو را هوی کن. گب نیست مایلش همش انشاءالله هوی میکنم. همین روز هویشون میکنم. بعد حالی خدا خواه پیش خواه کردنم چی میکنم پخش مستقیم سر میتیم. звука не мекшим звука гиро намемонам ки одами гуфтиян яке бод сар натен ки ҳамаро шарманда кунам. барои ҳамин звука мекшум. панотон ба худо нигаҳбони ҳаматон боша. дар ҳаққи мо дуогӯ бошем. так